бахшида ба рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон нимарафони 13-уми байналмилалии Душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баргузор гардид. Мақсад аз баргузории нимарафони байналмилалии мазкур рушду инкишофи намуди варзиши сабук, таъмини оммавияти варзиш, дарёфти беҳтарин марафончиён дар масофаҳои дур ва таҳкими дӯстиву ҳамкорӣ миёни варзишгарони шаҳрҳои бо шаҳри Душанбе паймони бародаршаҳрӣ ва робитаҳои судманди иқтисодиву маърифатӣ дошта баҳри таҷлили сазовори рӯзи пойтахт мебошад. Дар нимарафони байналмилалии Душанбе варзишгарон аз давлатҳои Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Эфиопия, инчунин алоқамандону варзишгарони касбии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, шаҳрвандони хориҷӣ аз қабили кормандони сафоратхонаҳо, намояндагони дипломатии Қирғизистон, Русия, Украина, Фаронса, Чин, Америка, Эрон ва дигар давлатҳо, ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доранд, иштирок намуданд. тӯли 6 сол аст ки дар ҳамин варзиш машғул ҳастам. ман дар ин нимарафони шаҳри Душанбе сазовори ҷои 4-ум гаштам, парсол сазовори ҷои 5-ум гаштам. дар мусобиқаи Ӯзбекистон нимарафон буд 21 километр, ман онҷо баромад кардам, сазовори ҷои 5-ум гаштам. мусобиқаи байналмилалии мазкур аз назди муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт тариқи хиёбони Ҳофизи Шерозӣ ва Рӯдакӣ то анҷом майдони дӯстӣ дар масофаи 21 километру 97 метр баргузор гардид. дар нимарафон варзишгарон ҷойҳои 1 то 6-умро байни Мардон Давлатов Шорух намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон, Ширма Тилахон намояндаи ҷумҳурии федералии Эфиопия, Кирманов Раҳимҷон намояндаи ҷумҳурии Қазоқистон, Азимов Самариддин, Зуҳуршои Наҷмуддин ва Одинаев Меҳробҷон намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ва миёни занҳо Тунгувска Екатерина намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон, Кузмина Ульяна, Ғафорзода Зулҳиҷҷа, Раҷабмоҳ Абдуллоева, Баротова Маҳина ва Маҳкамова Марҷона намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ишғол намуданд. ҷиҳати қадрдонии варзишгарон мукофотпулиҳо ҳам барои мардон ва ҳам барои занон барои ҷои якум 39200 сомонӣ, ҷои дуюм 33600 сомонӣ, ҷои сеюм 28000 сомонӣ, ҷои чорум 22400 сомонӣ, ҷои панҷум 20160 сомонӣ, ҷои шашум 16800 сомонӣ ва диплому ҷом муайян карда шудааст. шашум бор аст ки ман иштирок мекунам ва дафъаи пештара сазовори ҷои 8-ум 9-ум шудам ва ин сол бошад машқҳои худро зиёд карда сазовори ҷои 5-ум гаштам ва мехоҳам ки боз машқҳои худро сахт карда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчамбардори ҷумҳурӣ бошам. ёдовар мешавем ки нимарафони Душанбе хусусияти анъанавӣ пайдо намуда аз соли 2010 инҷониб дар рӯзи пойтахт ки шанбеи 3 моҳи апрел таҷлил карда мешавад баргузор мегардад. Нимарафони мазкур сол то сол хусусияти хосро ба худ касб намуда дар сатҳи байналмилалӣ эътироф гаштааст. ин буд ки аз соли 2013 он ба тақвими мусобиқаҳои ассотсиатсияи байналмилалии марафонҳо ва давҳо дар масофаи дур ворид гардид. ҳамин тавр бояд гуфт ки дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ифтихори рӯзи пойтахт дар баробари нимарафони Душанбе инчунин дигар мусобиқаҳои варзишӣ, барномаҳои фарҳангиву оммавӣ ва озмунҳо баргузор карда мешаванд.